тоҷикистони кӯҳсор, сайёҳии дохилӣ, ҳамдилӣ бо табиат, хушҳолӣ дар фазои пок ва паёмади он. сайёҳии дохилӣ дар айёми пандемияи ковид рушд кард ва боиси тозашавии муҳити зист шуд. мо дар шабакаҳои интернетӣ медидем, ки мардум ба сайру гашту гӯшаву канори Тоҷикистон мерафтанд, кӯшиш мекарданд ба табиат наздик шаванд. бинобар ин ин гуна сафарҳоро экосаёҳат ҳам мегӯянд. ҷойҳои сайёҳӣ тамошобобе ки мо дорем, яъне кӯлҳо, яъне кӯҳҳо, манзараҳои зебо ки мо дорем, оно яъне таваҷҷӯҳи хосае барои сайёҳони хориҷӣ ҳастанд. ва барои ҳамин теъдоди сайёҳоне ки яъне фисади калони сайёҳоне ки ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ворид мешаванд, онҳо асосан яъне хоҳишаш кӯҳнавардӣ аст, пиёдагардӣ аст дар кӯҳҳо, дидан намудан аз ҳамон кӯлҳои кӯҳӣ аст, дидан аз кӯҳҳои баланд ҳастанд, яъне ҳамон қулъаҳои машҳуре ки мо дорем дар вилоятамон, яъне асосан таваҷҷӯҳ онҳо ба ҳамин чизҳост. аммо то кадом андоза ин сайёҳатҳо ба муҳити зист муфид буданд? бале, сайёҳии дохилӣ дар ҳоли рушд аст. истироҳат дар табиат ва шикор навъи паҳншуда мебошад. мутаассифона, аз беэҳтиётӣ ва бемасъулияти одамҳо чунин сайёҳатҳо бар зарари муҳити зист тамом мешавад. буридани дарахт фоҷиаи бузург барои иқлим мебошад. мутобиқи тадқиқоте ки дар маҷаллаи Trends in Ecology Evolution нашр шудааст, боздиди одамон аз ҳайвоноти ваҳшӣ дар шароити табиӣ ба як машғулияти фароғатӣ табдил ёфтааст. гарчанде ин намуди сайёҳӣ барои ҳайвонҳо безарар ба назар мерасад, аммо олимон бовар доранд, ки он раванд ва динамикаи ҳайвонотро дар ояндаи дур тағйир медиҳад. зеро ҳайвонҳо ба одамон ром шуда хусусияти дарандагии худро аз даст медиҳанд. яке аз зарарҳои дигари чашмрас ин партовҳои экосайёҳон аст. масалан, дар як иқломи экологӣ фаъолони фейсбуки танҳо дар як минтақаи экосайёҳии варзоб то 50 линча партови ҳалнашаванда ҷамъ оварданд. бале, созишворӣ сарф нашуд, ба ҳаво гази карбон ихроҷ нашуд. партовҳое ки пас аз онҳо боқӣ монд ба табиат зарари бештар меорад ва воқеан ҳам партови хеле зиёд. хулас, бо таҳлили ин паҳлӯи ба назар бахши беозори муҳити зист мебинем, ки дар ин самт ҳам мушкилӣ ва маълумотҳои носанҷида хеле зиёд аст. бинобар ин ҳар вақте дар бораи таъсири экосайёҳӣ ибрози назар карданед, як бор ба сарчашмаҳои мӯътамади гуногун назар андозед. маълумотҳои носанҷида ва шубҳанокро таҳлил кунед.